салом бори дигар ва имрӯз мо дарси дуюми худро шурӯъ мекунем ва дарси дуюми мо дар бораи personal pronouns мешавад. Personal pronouns гуфта мо чиро мефаҳмем, яъне ҷонишинҳои шахсӣ. дар забони англисӣ мисли забони тоҷикӣ ҷудо карда мешавад ҷонишинҳои шахси якум, дуюм ва сеюм ва инчунин ҷонишинҳои шумораи танҳо ва ҷамъ. ҷонишинҳои шумораи танҳо ба онҳо дохил мешаванд I, you, he, she, it. ва шумораи ҷамъ. ҷонишинҳои шумораи танҳо: шахси якум I, яъне ман. Шахси дуюм ю, яъне ту. ва шахси сеюм вай. Мард, зан, исми беҷон, вале ҳамчун вай тарҷума мешавад. ҷонишинҳои шумораи ҷамъ: we, мо, you, шумо ва they, онҳо. ва барои дар рафти ҷумла фарқ кардани юи ки ту тарҷума мешавад ва ю шумо тарҷума мешавадро мо ба артиклҳо ва суффиксҳои s ва es нигоҳ мекунем, вале ин аллакай дарси дигар аст. аз шумо хоҳиш менамоем ин мавзӯъро хело бо диққат хоҳед, ҳарчанде ки ин мавзӯъ кӯтоҳ бошад, вале моҳияти он хело калон аст ва агар шумо ин мавзӯъро аз худ карда натавонед, мавзӯъҳои ояндаи моро ва на танҳо моро, тамоми грамматикаи англисиро наметавонед аз худ кунед. Ташаккури зиёд ба диққататон.